инвесторони Тоҷикистону Хитой маблағгузорӣ шудааст дар комбинат корҳои ҳозир корҳои омодагӣ, корҳои васлкунӣ рафта истодааст. масъулони ҳукумати шаҳри Гулистон рӯзи 21 июл дар нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон гуфтанд, ки баъди солҳои тӯлонӣ ба калонтарин корхонаи маъдантозакунӣ дар минтақа сармоягузор ёфтаанд. аз он пеш корхонаи маъдани Адрасмон дар ихтиёри соҳибкорони Қазоқистон буд ва тӯли тақрибан 15 соли охир аз фаъолият боз монд. ҳоло кишвари Чин омода шудааст, ки барои дигарбора ба кор андохтани он маблағгузорӣ намояд. инвестор омодагӣ кор рафта истодааст. ҳозир корҳои васлкунӣ, корҳои он шахтаҳое ки ваҳо агар ки бохабар бошед об зер карда буд чанд буд ҳама обошон ҳозир тоза кардан, обшижитҳои ҳозир ремонтош рафтааст барои коргаро ва дигар корҳои омодагӣ роҳ таъмиру дигар корҳо рафтааст ва агар ки ман хато накунам $50 миллион инвеститсия бояд шавад. зиёда аз $50 миллион инвеститсия ворид мешавад корхонаҳо. шаҳрдори Пешин қаблан гуфта буд, ки бештар сармоягузорони Русия ва Арабистони Саудӣ ба ин кони маъдан мароғ зоҳир карданд, вале гуфтушунид бо кишвари Чин ҳоло дар марҳилаи ниҳоӣ қарор доштааст. ба гуфтаи Илҳом Пӯлодзода моҳҳои наздик ва ё то нимаи соли оянда корхона марҳила ба марҳила ба фаъолият хоҳад пардохт. корҳое ки боз истода буданд, иқтидорҳое ки солҳои сол истода буданд, ягон бӯи умед набуд, айни замон ҳамин ҳаст, умед ҳаст, ки дар оянда ҳамин корхона ба кор пурра шурӯъ мекунад. ҳарчанд мақомот тарҳи сармоягузориро умедбахш меноманд, вале то ҳол шароити ҳуқуқӣ ва замонати кор барои кормандон комилан рӯшан нест. корхонаи маъдантозакунии Адрасмон дар аҳди шӯравӣ таъсис ёфт ва ба пайдоиши шаҳраке дар ҳудуди шаҳри Гулистон, қайрӯқуми собиқ дар вилояти Суғд замина гузошт. аз он замон Адрасмонро шаҳраки кӯҳканҳо мегуфтанд ва далелаш ҳам ин ки бузургтарин кони нуқра дар ҳамин макон ҷойгир аст. фулӯзоти гаронбаҳо аз ҷумла тилову сурб дар бағали кӯҳҳои Қурама ва Қаромазори ҳамин минтақа нуҳуфтаанд. корхона аз соли 2006 ба ширкати қазоқии Кони Мансур тааллуқ дошт ва умдатан хокаи нуқра истихроҷ мекард. корхонаи Адрасмон фаъолияташро соли 2012 қатъ ва худро муфлис эълон карда буд. соли 2017 баҳс миёни моликони қазоқистонии корхонаи маъдани Адрасмон ва мақомоти Тоҷикистон ба фоидаи давлат анҷом ёфт ва корхона дубора миллӣ эълон шуд. огоҳон мегӯянд баъди давлатӣ шудани корхона низ вазъ дар ин самт тағйир накарда корхона дар вартаи аз ҳампошӣ қарор гирифт. биноҳои азими он ҳоло як намои фарсударо дорад ва симои шаҳраки саноатии замони маъруфро тира кардааст. ин ҳол нақбканҳо ва кормандони онро маъюс карду аксарияти аҳолии шаҳракро парешону саргардон сохт. аҳолии беш аз 16 000 нафараи Адрасмон умедворанд, ки мушкили фаъолсозии коргоҳ ҳал хоҳад шуд ва мардуми шаҳракро мисли пештара бо кору шароити хуби зиндагонӣ фаро хоҳад гирифт. фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодии шаҳри Гулистон.